салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад мубориза барои зинда мондан, филми драмавии низомӣ ва психологии Мина 2016. филм саҳнаҳои мубориза барои зинда мондан ва санҷиши психологии инсонҳоро дар бар мегирад. қариб дар ҳама наворҳоям дар бораи як филму саргузашти мубориза барои зинда мондан нақл мекунам. бисёре аз филмҳо саргузашти воқеии нафаре мебошанд. мақсади мо дар чунин наворҳо ҳавасманд гардонидани инсонҳо ба зиндагӣ, ба муваффақият ва осон гардонидани мушкилиҳои онҳо мебошад. дар ин шабака ман ҳамчун автори ҳамин канал кӯшиш мекунам ҳама гуна наворҳои мотиватсионӣ, яъне ҳавасмандгардонӣ аз қабили филмҳо дар асоси саргузашти ҳодисаҳои воқеӣ, наворҳои маънавию тарбиявӣ, мавзӯъҳои маънавию тарбиявии исломӣ, шеъру ғазалҳо ва қиссаю ҳикматҳо аз устодону бузургонамон, садамаи самалиёту ҳодисаҳои ваҳшатнок, факту маълумотҳо аз тамоми гӯшаи дунёро ба таври монтажи кинематикӣ, эпикӣ ва мотиватсионӣ пешниҳоди тамошобинон мекунам. яъне шабакаи мо дар якчанд намуди контент бузург шуда истодааст. пас нафароне ки чунин наворҳоро меписанданд, метавонанд обуна шуда мунтазири навори нав бимонанд. агар дастгирӣ зиёд шавад, кӯшиш мекунам ҳамарӯза навори навро омода созам. дар навор лайк мемонем, нафарони обуна ношуда обуна мешавем ва ҳама якҷоя мебинем ки бо нафаре ки минаи хатарнокро зер кард чӣ рух дод. марк стивенс, снайперисти амрикоӣ ва дӯсти ӯ Томми Мэдисон нозир ба хотири иҷрои супориши низомӣ дар Африқои Шимолӣ қарор доранд. онҳо вазифа доранд як сарвари хатарноки террористонро нобуд кунанд. лек вазъият аз рӯи нақша сурат нагирифт. террорист танҳо наомад. барои пешвози ӯ сокинони маҳаллӣ омаданд. онҳо бояд духтарашонро хонадор мекарданд. майк бовар надошт ки ин ҳамон нафаре мебошад ки дар ҷустуҷӯяш ҳастем. қарор барои даст кашидан аз амалиёт омадааст. лек майк то ҳол нишон гирифта даст намекашад. притсел рост ба сари домод бархӯрда, майк наметавонад муайян кунад ки оё ҳамон нафари дар ҷустуҷӯяшон ҳамон ҷост. силоҳро монда хост ба Томми гӯяд ки ин он нафар нест. офтоб ба силоҳ равшанӣ карда, инъикос дода, ҳимоягари террористон онҳоро мебинад. ба сӯяшон тир холӣ мекарданд. акнун ба ҳамроҳон лозим буд гурезанд. бо сабаби тӯфони шадиди биёбонӣ онҳо аз тирпаронӣ солим наҷот ёфтанд. майк ва Томми ба алоқа баромада, макони вохӯрдан ба гурӯҳро хабар медоданд. деҳаи сокинони маҳаллӣ каме дуртар аз макони онҳо қарор дошт. дар роҳ бо ҳам муошират мекарданд. Томми мегуфт дар хона ӯро писараки хурдаш интизор аст ва майкро дӯстдухтараш, ки то ҳол натавонистааст ба ӯ пешниҳоди хонадоршавиро кунад. тӯфони биёбонӣ нишони макони хатарноки минадорро канда бурда ва пеши пои майк афтид. боз бозичаи хурди ҳайкали сарбозро аз даруни рек пайдо кард. Томми мегуфт ин нишони кӯҳнае мебошад, хавотир нашав. ҳангоми ба пеш рафтан ногаҳон Томми минаро зер мекунад ва метаркад ва майк мехоҳад ӯро наҷот диҳад, лек ӯ ҳам минаи дигареро зер мекунад. ӯ садои минаи таркандаро шунавида дарҳол қарор мегирад. Томми пойҳояш қатъ шуда пур аз хун аст ва чизеро дида наметавонад. майк ба ӯ мегӯяд аз сӯзандорӯи кам кардани дард
истифода кунад, то ба назди ҷувздони Ратсия рафта тавонад. Томи чунин мекунад, леку то ҳол ба худ омада наметавонист. дарди сахт дошт ва хабарро хуб фаҳмода натавонист. ба дар тоб наоварда ба Майк гуфт, агар зинда монӣ ба писарам гӯй ӯро дӯст медорам ва ба сараш тир холӣ кард. Майк ресмони пойафзолашро кушода бо банди силоҳ пайваст карда мехост ҷувздони Ратсияро ба наздаш барад. лек батареяи Ратсия заряд надошт. Батареяи захиравӣ дар ҷайби Томи ҳалокшуда буд. ӯ Ратсияро барои заряд гирифтан ба панели офтобӣ пайваст кард. вақте ки Ратсия заряд гирифт, Майк тавонист ба гурӯҳ баромада аз вазъият хабардор кунад. гурӯҳ ба Майк мегуфт метавонанд баъди 52 соат ба Майк кӯмак кунанд. гурӯҳи низомӣ ба тирпаронии душман дучор шуда буд ва дарҳол наметавонист омада Майкро наҷот диҳанд. Майк соатро дар 52 дақиқаи огоҳӣ монда акнун бояд мунтазир мемонд. обаш тамом шуда хӯрокаш каме монда буд. лекин мушкилии асосии ӯ набуд. аз биёбон боз тӯфони шадиди регӣ омада истода буд. Майк роҳи нафасашро бо матоъ печонда, бо як дасташ силоҳро ба замин дароварда, бо дасти дигараш ҷувздони Ратсияро дар замин дошта ба тӯфон омода шуд. лек тӯфони регӣ хело шадид буд. ӯ ҷувздонро аз даст дод. вақте ки тӯфон дур шуд, ӯ ҷасади Томиро дар наздаш дид. аз ҷайби ӯ батареяи захиравиро гирифт. об тамом шуд. офтоб беист ба сари ӯ шоъла мезад. Майк умеди охиринашро аз даст дода, силоҳро бароварда ба фазо якчанд тир холӣ карда, силоҳро ба сараш гузошт. дар ин замон як сокини маҳаллӣ аз наздаш мегузашт. ба ӯ мегуфт ба ӯ об биёрад ва ҷувздонро ба ӯ диҳад. ба ҳоли Майк хандида мард аз наздаш рафт. аз дурии духтараки хурде бо бочкаи об намоён шуд. ӯ обро ба Майк дода бозичаи ҳайкали сарбозро ба ӯ нишон медод. ба ҳамоне ки Майк аз биёбон ёфта буд монандӣ дошт. Майк хост ҷувздонро биёрад, лек духтарак гурехта рафт. шаби сарди биёбонӣ дар пеш буд. қувваи Майк кам мешуд. агар ӯ ба хоб равад ё аз беҳаракатӣ афтад, мина метаркад. барои ин ӯ гулханро афрӯхт, то каме гарм шавад. дар нимашаб, ҳангоми торикии шаб, дар хомӯшӣ садои дарандаҳо шунида мешуд. онҳо намегузоштанд Майк хоб кунад. ҳатто аз гулхан ҳам наметарсиданд. Майк ба ҳама тараф тир холӣ мекард. ҳатто чанд дарандаро паронд. Майк аз беҳолӣ ба пояш ба зур меистод. ҳамон мард боз ба наздаш омад. ӯ мегуфт Майк хушбахт аст. шаб ба дарандаҳо мубориза бурда, то ҳол аз мина дур нашуда натаркидааст. мард мегӯяд Майк бояд озод шавад, қадам монда ба пеш равад. онҳо муошкирати дарозе доштанд. Майк хост Ратсияро биёрад. акнун файласуфиро хотима дода, Ратсияро оварда рафт. вақт хело дер мегузашт. Майк аз гармӣ фикрҳои тахаюлиро давом медод. фикр мекард Томи зинда шуда ба наздаш омадааст. ӯ аз рег бархеста ба Майк сухан мегуфт. боз шаби торику сард омад. лекин дафъа на оташ ва на қуввае дошт ки бо дарандаҳо мубориза барад. шағолҳо зуд аз торикӣ ба наздаш омаданд. аз пояш қапиданд. бозу фикрҳои гузаштаро мекард ки чӣ хел 4 мардро лату кӯб мекард, чӣ хел духтари пешхизматро наҷот дода ӯ дӯстдухтараш шуд. ба худ омада дид ҳама шағолҳое ки мехостанд ӯро бихӯранд, зада пора пора кардааст. саҳар боз Ратсия ба гап даромад. гурӯҳи низомӣ мегуфт онҳо баъд аз 17 соат омада мерасанд. худ бо худ ба ҳамон дӯстдухтараш ҳарф зада мегуфт маро бубахш, туро дӯст медорам, ва хост пояшро бардорад. ногаҳон ҳамон мард пайдо шуда ӯро қапид. мард захмҳое ки дарандагон ба тани Майк монда буданд малҳам мекард. мегуфт бояд худатро ба даст гирӣ, ту хушбахтӣ ки то ҳол зиндаӣ. Майк фаҳмид ки ин мард замони худаш ҳам минаро зер карда будааст. онҳо минаҳоро аз рег бароварда мефурӯхтаанд. дар ҷои минаи тарканда духтари ӯ банкаи консерваро ҷой мекардааст.
дар яке аз он рӯзҳо ҳангоми ҷой кардани консерва духтараш таркида ҳалок шудааст. худаш бошад пояшро аз даст додааст. ҳозир ба ҷои пояш пои чӯбӣ хизмат мекунад. мегуфт баъди буридани поям намехостам дигар зиндагӣ кунам. бо гузашти лаҳзаҳо фаҳмидам ки бояд ба пеш равам, зиндагиро давом диҳам. акнун ӯ оиладор ва соҳиби 2 фарзанд аст. мард ба майк мегуфт ту ҳам бояд ба пеш равӣ, бояд худатро ба даст гирӣ. ӯ ба майк маҳлулеро мечашонд ва мегуфт баъди ин ҳар фикр ба сарат омада хуб мешавӣ. онҳо рафтанд ва майкро ба тахаюлҳояш танҳо монданд. майк боз медид ки падари майзадааш чӣ хел модарашро лату кӯб карда баъд худашро мезанад. модари беморашро дар беморхона дар дами марг медид. бо тахаюлаш аз ратсия ҳар сару садои низомӣ меомад. онҳо якчанд километр аз ӯ дур мегузаштанд. тайёр буданд ӯро наҷот дода баранд. лек майк бояд сигнал медод то ӯро бубинанд. барои сигнали наҷотро бардоштан ва равшан кардан бояд аз болои мина дур мешуд. ӯ метарсид ки қадам монад. низомиён оҳиста оҳиста дур мешуданд. майкро паронданд. дар ин лаҳзаи ҳассоси барои наҷот ӯро нафарони силоҳдор иҳота карданд. майк тайёр буд ки таслим нашавад. ӯ бо снайпер тавонист онҳоро яке пайи дигаре ҳалок кунад то он вақте ки тирҳо тамом шуд. дар байни регҳо бо тахаюлаш падараш пайдо шуд. ӯ зуд ба наздаш омад ва ҳаракате надошт ки дар хаёлаш ҳам тир паронад. падараш омада узр мепурсид ва ӯро ба оғӯш мегирифт. майк хело ба худ омада фикрҳои тахаюлиро дур кард. ба қароре омад ки ба пеш қадам монда сигнали наҷотро гирифта равшан кунад. майк аз болои мина дур шуд, лек мина натаркид. намедонад чӣ гап шудааст. дарҳол минаро канда дид ки ба ҷои мина банкаи консерва хобидааст ки духтари ҳамон мард замоне монда будааст ва дар дарунаш бозичаи ҳайкали сарбоз. ба болои рег нишаста сигнали наҷотро равшан кард. ӯро диданд. дуди сурхе дар биёбон баланд шуд. ба назди ӯ бо эҳтиёт наҷотдиҳанда омад. ӯро ба қароргоҳ бурда ба ватанаш гусел карданд. дар фурудгоҳ майк бо дигар низомиён ба наздиконашон вохӯрданд. дар фурудгоҳ бо дӯстдухтараш вохӯрд. ӯ хурсанд буд ки майк хизмати ҳарбиро адо карда саломат баргашт. мехост майкро ба оғӯш гирад, лек майк ба ӯ наздик нашуда дур истода ба зону зада пешниҳоди хонадоршавиро мекард. бо ҳамин филм ба поён расид. агар воқеӣ будани ин саргузашт дар гумон бошад ҳам, аммо тамошобинро водор месозад фикрҳои зиёдеро дар бораи ин саргузашт дошта бошад. ва дар охир хулосаи ман аз ин саргузашт дидани ҳама рӯзҳои хубу бади дар қисматамон мебошад. агар дар тақдират натаркидан бошад, аз ҳама мушкилӣ сиҳату саломат мебароӣ, лек ҳатман бо сабаби сабру сабурӣ ва гузашти лаҳзаҳо. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. ҳама фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. хайр, то наворҳои баъдӣ.